дар фазои софу беғубори кӯҳистон дар дили ноҳияи зебоманзари шаҳри нав як наврас бо орзуҳои бузург ба воя мерасад. ин наврас бо иродаи шикастнопазир роҳи худро аз кӯдакии оддӣ то ба саҳнаҳои бузурги ҷаҳон боз намудааст. пайроҳа шуморо аз фаъолияти ин навраси варзишгар ошно месозад. юсуфҷон гадоев соли 2012 дар ноҳияи шаҳри нав ба дунё омадааст. ӯ аз овони кӯдакӣ ба варзиш дилбаст ва дар мусобиқаҳои зиёди ҷумҳуриявию байналмилалӣ аз он ҷумла чемпионати ҷаҳон иштирок намуда ҳунарнамои арзанда нишон дод. имрӯз ӯ яке аз чеҳраҳои шинохтаи кикбоксинг дар кишвар аст. мураббию бародараш фаридун гадоев мебошад ва дар ин пайроҳа юсуфҷонро тарбия мекунад. сабабгори ин завқу шавқи ман падарам буданд, ки манро ба тамошо мебурданд. ба вақте ки бародарам ба тамрингоҳ тамрин мекарданд, падарам манро ба толори варзишии бародарам мебурданд, тамошо мебурданд, ки ман ҳам завқу шавқ кунам. ва соли 2019 бародарам якумин толори варзишии худашро кушоданд ва дар он ҷо бародарам ба ман кӯмак мекарданд тайёрӣ ба мусобиқаҳо. ва ман хело мехостам, ки дар оянда чемпиони ҷаҳон шавам ва мисли бародарам обрӯманд шавам. ва соли 2024 рӯи 26 сентябр дар давлати Ӯзбекистон дар шаҳри Тошкент мусобиқаи чемпионати ҷоми ҷаҳон гашт. ман дар он ҷо тавонистам ҷои аввалро ишғол намуда парчами Тоҷикистони азизамонро партарафшон гардонам. юсуфҷон гадоев яке аз болаёқаттарин варзишгар ба ҳисоб меравад. аз овони кӯдакӣ шавқу завқ ба намуди варзиш дошт. аз замоне ки ман толори варзишии худамро кушодам, аз ҳамун ҷониб ба машқу тамрин шурӯъ кардааст то ин ҷониб. ва аз овони кӯдакӣ хело лаёқат, шавқу завқ дошт ва то ин ҷониб дар хела мусобиқот иштирок карда хела ҷойҳои намоёнро ишғол кардааст. ба монанди иштирок дар мусобиқоти ҷумҳуриявӣ ва иштирок дар мусобиқоти Осиё. ҳар рӯзи юсуфҷон бо варзиш оғоз меёбад ва баъд аз тамринҳои пагоҳи рӯзӣ ӯ омода мешаваду ба мактаб меравад. ӯ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 21 ноҳияи шаҳри нав дар синфи 7 таҳсил мекунад. дар баробари варзиш юсуфҷон дар таҳсил низ намуна аст. омӯзгоронаш ӯро на танҳо чун варзишгар, балки шахсияти масъулиятшинос мешиносанд. ӯ намунаи кӯдаке аст, ки байни китоб ва варзиш тавозун барқарор кардааст. чизе ки медонед, дар муассисаи таълимо зиёда аз 1649 нафар хонанда таҳсил идома дорад ва яке аз ҳамин соли бисёр соли бобарӯз, соли бештар хуб шуданд. яке аз хонандагони мо ки юсуфҷон ҳастанд, дар ҷодаи варзиш бениҳоят дастовардҳои хеле хуб оварданд. дар соли 2022-2025 худатон шумо огоҳӣ доред, ки дар чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Тошкент мусобиқа мерафтанд, дар он ҷо иштирок намуда ва ҷои якумро сазовор шуданд.
ва мо боиси ифтихор аст ки чунин хонандаҳои муассисаи таълими мо дар чемпионатҳои осиё ва дар чемпионатҳои ҷаҳон сазовори ҷойҳо мебошанд. Гадои Юсуф бачаи ором аст. дар субҳ тайёр мешавад, 5 кати мехонад, бо мо як ҷоя рафта машқ мекунем, давом метем. Вай дар ноҳия якум ҷой гирифт, ман боварӣ дорам ки дар ноҳия якум ҷой бо мегирад. юсуфҷон бо ҳамаи устодону ҳамсабақонаш муносибати хуб дорад. аз ин рӯ ҳама ӯро дар муассиса дӯст медоранд. аз рӯи гуфтаи муаллимон юсуфҷон ба фанҳои дақиқ бештар таваҷҷӯҳ мекунад. бо ин ҳама талошҳое ки аз ҳоло ӯ ҳам дар хондану ҳам дар самти варзиш дорад, гуфта мешавад ки ӯро ояндаи дурахшон дар пеш аст. ҳар як навраси тоҷик метавонад қаҳрамон бошад, агар меҳнат кунад ва ҳаргиз таслим нашавад. оилае ки варзишро дастгирӣ мекунад, қаҳрамонро ба камол мерасонад. муҳити солим ва оилаи масъулиятшинос барои наврас пояи муваффақият аст. дастгирии оила барои ҳар як наврас нерӯи бузургест. пушти ҳар қаҳрамон як оилаи муҳаббатомез меистад. муваффақиятҳои юсуфҷон ҳам аз дастгириҳои волидайнаш сарчашма мегирад. падару модараш ӯро ҳамеша дастгирӣ мекунанд, зеро медонанд ки орзуи фарзандро бо муҳаббат бояд парвариш кард. ҳамин оилаи гадоифо ман бо падарашон ҳамшинос будам, корманди вай шӯъбаи корҳои дохилӣ будам, лекин варзишгар будам. ба ҳар ҳол бо ҳамин як нисбати варзиш бисёр шавқу маром доштам. давраҳои пеш мебинед ки ҳамин гӯштинҳо бештар дар тӯю тамошоҳо, ҳамин ҷашнҳо ҳамин гӯштинҳои тӯёна медоданд. ва ҳамин гадоифам падарашон бобои ҳамин бошон доимо рафта тамошо мекарданду мухлисӣ мекарданду паҳлавонаро дастгирӣ мекарданд. ин ҳамин аз падару бобою аз ҳамин авлодан мондагӣ дар хуни ҳамин одам мегузашта аст, ҳамин авлод ба авлод мегузашта аст. ҳамин рӯз ба бинед мана фарзандошон набераҳошон ки ба варзиш машғуланду натиҷаҳои хуби варзиши ҳам дар миқёси осиё, дар миқёси ҷаҳон доранд ва ин ифтихори мо аст, ифтихори ноҳия аст. юсуфҷон кӯдакест бо иродаи қавӣ. тамринро мисли бозӣ намебинад, мисли як масъулияти ҷиддӣ қабул дорад. ҳар рӯз бо шефтагӣ машқ мекунад. толори гадоёстим барои садҳо наврас макони умеду орзуҳост. аммо юсуфҷон дар ин ҷо аз ҳама бештар намуна аст. тамринҳои ин кӯдакон бисёр диданӣ ва ҷолиб сурат мегирад, зеро ки ҳар яки онҳо бо орзуҳои бузург ба ин ҷо қадам гузоштаанд. мо дар як ҳафта 3 маротиба машқу тамрин дорем. саҳар як гурӯҳ, баъд аз нисфирӯзӣ як гурӯҳ. кӯдакон саҳар ва калонсолон ҷавонон баъд аз нисфирӯзӣ машқи тамрини мо оғоз мешавад. ва айни ҳол таътили тобисона ки аст, мо тамоми бачаҳакое ки лаёқат доранд ва муддати тӯлонӣ машқу тамрин мекунанд, ҳамаи онҳоро дар як гурӯҳ, яъне дар гурӯҳи пагоҳи рӯзӣ аз соати 7:30 ба машқу тамрин ҷамъ намудаем ва барои тайёрӣ дидан ба мусобиқаи ҷоми ҷаҳон ки моҳи октябр баргузор мегардад ва машқу тамрини худро оғоз кардаем.
طول 3 سال میشود که در این زال مشق و تمرین میکنم. من 2 مرتبه چمپیون جمهوری و 2 مرتبه چمپیون بین المللی گشتم. من با یوسف جان گدایف در این زال مشق و تمرین میکنم و میخواهم که مثل یوسف جان گدایف در مسابقه جام جهان سزاوار جای اول گردم و برای این کار من خیلی مشق و تمرین میکنم که به این دستاورد بزرگ برسم. طول 8 سال باز در زیر دست گدای فریدون تمرین می‌نمایم که گدای یوسف جان با من در یک مکتب تحصیل می‌نماید که آن خیلی پسر خوب بوده، با بهای خوب و اعلی می‌خواند، در مکتب نمونوی میباشد. آن زیاده از خردسالیش در ساحه کیک باکسینگ تمرین می‌نماید که اون چند کرته چمپیون ها بیرون از دولت میباشد. آن از خردسالیش توانست که در چمپیونات کوبک جهان جای اول را به دست آورد. آن در آینده خیلی آینده خوب دارد. من میخواهم که گدای یوسف جان پرچم برداری تاجیکستان شود. جلب کودکان به این نمود ورزش کاری آسان نیست. آن اراده میخواهد، جسارت میخواهد و در برابر آن تربیه درست و راهنمایی استادانه. کیک باکسینگ ورزشی سبک نیست. آن احساسات را تنظیم میکند، قوت را به نظام می‌درآورد و باید بگوییم که در این راه مشکل سهم مربیان نظر هستند. همچون من خود که تجربه دارم از عنوان کودکی که من مشق و تمرین میکنم و کدام خاراکتر کدام مقصد اصول که به من معقول بود همون اصول من به شاگردانم میکنم. مثلا ما با همون پدر و مادران نصیحت میکنیم، یکی از شاید به تماشابینان شاید به دیگر مربی‌ها این نصیحت ما معقول میآید. وقتی که ورزشگر به همون گویم فرزند مردم به تالار ورزشی ما وارد میگردند، بسیاری‌ها خواهش ندارند یا که میبینند یک روز دو روز مشق تمرین میکنند و ما آنها رو با سبب گویم با دادن همون جهازات مشقی با پدر و مادرش نصیحت میکنیم که همون جهازات مشقی که هست همونو طریق ما طریق همین تالار ورزشی تید مثلا یک گویم با کند میبراید یا که یگان مشق رو اجرا میکند، همچون گویم توفه همچون برای موتیواسیون شدن از نامی تالار ورزشی ما با میتیم و همین خیلی کودک هر یک کودک معلوم است که برای چیزی میکنند، برای که اون حالی فهمیش چی ندارد که ما خاطی و معصیت کنیم اون را فهمونیم که آینده توی خمیشی کودک تو خاطی ندارد. مسابقه های ناحیوی برای یوسف جان آغازی راه بودند. بعد از آن که او باری اول قهرمان شد دیگر پس ننشست. هدف او این بود که باید قهرمان جهان شود. آرزو رو با مهنت پیگیری کن گفتند. روز آن آرزو تو رو به قله میبرد. یکمین بار مسابقه من در ناحیه شهرنو بود. من در آنجا یکم بار برآمده بودم که ترس و هیجان جخیده بود و من در آنجا توانستم جای اول را اشغال نموده به خانه خود برگردم. نقشه های من همین که به المپیاد برآمده جای یکم را اشغال نموده به تاجیکستان عزیزمان بیارم. هر قدم، هر عرقی ریخته پایه موفقیت فردا میگردد. باوری به خود و ادامه پیوسته کلید پیروزی های بزرگند. همین تلاش ها، زحمت های پیوسته بود که یوسف جان توانست در چمپیونات آسیا و جام جهان از خود مهارت والا نشان داده قهرمان شود. من در آنجا توانستم 11 رقیب خودم را مغلوب گردانم و در فینال به من یک هیجانی آمده بود و برادری من آمدن به من گفتن که یکمین چمپیون همین جهان در ناحیه شهرنو من هستم، دومینش باید تو شوی گفته به من همین گپایشون تاثیر میکرد و من قوت‌های کلام نمیگرفتم که میتوانستم همون رقیب خودم رو مغلوب گردانم و من در فینال با یاردم برادرم
توانستم که رقیب خودم رو 10-0 یعنی 10-0 مغلوب گردونم. мо ҳамроҳии юсуфҷон бародари хурдиам мебошад ки бо он хело машқу тамрин кардем. бовар кунед хело машаққатҳои зиёдро пай сар кардем. бисёр гӯем аламовар, бисёр дардовар рӯзҳоро пай сар кард ва ман ба он як гӯем суханҳоеро мегуфтам ки ту бояд ҷойгири ман бошӣ. ҳамин азобу машаққата манам гузаштам, ту бояд сабр кунӣ, ман аз ту боварӣ дорам. ва вақте ки юсуфҷон дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳон иштирок мекард, ман ҳамзамон гӯем аз ҷониби федератсия, ҳамчун ноиби федератсия дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳон ҳамчун судя, ҳамчун довар маро гӯем даъват карда буданд. вақте ки ман дар ҳамун мусобиқа инемин татамин ман судягӣ доварӣ карда истодам, бародари ман дар хафои ман муҳориба дошт ва ман натавонистам ки ҳамун муҳорибаро хуб тамошо кунам ва таваккал ба худо кардем. ва ҳар вақте ки он баромад мекард, ман ҳамун гӯем дар ҳамун мизе ки сардовар буд аз Европа ба ҳамун муроҷиат кардам ки иҷозат бошад, ман ҳамин бародари ман аст, ман доварӣ карда наметавонам. баъд рафта бо бародари худро гӯем ҳамун нозукиҳоша, хатогиҳоша фаҳмондем ва яке аз хотирмонаш ҳамин буд ки дар финал вохӯрд як гӯем ҳамватани худомон қатӣ дар рамин душанбе тамрин мекунанду бачаак, хеле бачааки чусту чолок буд ва Юсуфҷон пеш аз финал баромад карданаш хоб якчанд хатогиҳоро аз даст гузаронд ва ман хатогиҳонро дарк кардам ва фаҳмондам ки бародарӣ хе намешавад. хатогиҳо данихе фаҳмондем ва тавонист бо муваффақият бо осонӣ дар финал ғолиб ояд. соли гузашта моҳи сентябр ба Узбекистон ба мусобиқаи ҷоми ҷаҳон рафтем. ман дар он ҷо сазовари медали биринҷӣ гаштам ва ҷои сеюмро гирифтам. дар он ҷо бо ман Гадоев Юсуфҷон рафта буд ки ӯ хеле тамрини хуб карда буд ва ӯ дар он ҷо тавонист ки медали тиллоро ба даст оварад. ӯ рақибони худро ба осонӣ шикаст дод ва ӯ чемпиони ҷоми ҷаҳон гашт. пушти ин ҳама дастовардҳои бузург на танҳо заҳматҳои Юсуфҷон, балки машаққат ва талошҳои мураббӣ ҳам бесобиқа дониста мешавад. воқеан мебинем меган ҳеҷ кас аз пеши худи чизе нашуд, ҳеҷ оҳан ханҷари тезе нашуд. вақте ки сухан дар бораи варзишгар меравад, албатта он ҷо ҳам радифи номи варзишгар бояд номи мураббӣ ӯ бошад. ва хушбахтона новобаста аз оне ки Юсуфҷон бо Гадоев Юсуф бо Гадоев Фаридун бародар ҳастанд, дастовард натиҷаи Гадоев Фаридунро мо нодида гирифта наметонем. вақте ки Фаридунҷон ман бовар кунед, ман бисёр дастҳои варзиш шавқ дорам ва бештар фаъолият мекардам. вақте ки ман фаъолиятро оғоз кардем, Фаридун хонандаи муассисаи таълимӣ буд. Гадоев Фаридун хонандаи муассисаи таълимӣ буд. дар ҳамон чорабиниҳои мо Юсуфҷон меомад, худакак бисёр завқ дошт. худакак буд, завқ дошт, мехост ки ба татами буромадан намоиш диҳад ҳунари худшо. ана ҳамин завқ, ана ҳамин тақлид кардан ба бародар буд ки Юсуфҷон тавонист дар ҷоми ҷаҳон иштирок кунад ва соҳиби медали тилло гардад. баъд аз пирӯзӣ дар ҷоми ҷаҳон Юсуфҷонро дар ноҳияи шаҳри нав намояндагони самти варзиш, наздикону пайвандон ва ҳампешагону ҳамсабақонаш гарму самимӣ истиқбол гирифтанд.
қадршиносӣ ва он муҳаббате ки мардуми сарбаланди ноҳияи шаҳри нав баъд аз ин дастоварди арзандааш нисбати Юсуфҷон доштанд, боз ҳам масъулияти ӯро зиёд намуд. ҳамакнун ӯ боз пайи тамрин асту ба мусобиқаҳои дар пеш истода омодагӣ мегирад. тайёрии ман ба мусобиқаи чемпионати ҷаҳон ки мебошад, мо сахт машқ мекунем. Дар тамрингоҳамон бо ҳамроҳи бародарам, бо ҳамроҳи устодам сахт тайёргарӣ дида истодаем. Дар як рӯз 3 бор машқ карда истодаем. ва ман мехоҳам ки ранги соли гузашта медали тиллоро ба даст орам ва парчами Тоҷикистони азизамонро партарафшон гардонида биёям. Юсуфҷон бо бародараш ҳамзамон мураббии худ роҳи мушкил вале пуршараферо интихоб карданд. ҳадафи онҳо равшан аст: иштирок дар бозиҳои олимпӣ. онҳо орзу доранд рӯзе дар миёни ҳазорон варзишгари ҷаҳонӣ бо ифтихор парчами Тоҷикистонро бардошта, миллати тоҷикро дар бузургтарин саҳнаи варзишии ҷаҳон муаррифӣ кунанд. дар Юсуфҷон нақшаҳои мо чунин аст ки он орзу ҳавасе ки ман дар дил доштам, ба он орзу ҳавас нарасидам ва мехоҳам ки бародари ман ба он орзуҳое ки ман дар дил дорам ба орзуҳои ман бирасад. ва дар мусобиқоти боз моҳи октябр мусобиқаи ҷоми ҷаҳон баргузор мегардад ва мо кӯшиш мекунем дар ин мусобиқа ҳатман иштирок кунем ва асосии мақсади мо дар мусобиқоти олимпӣ иштирок кардан аст. ва чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, бояд кикбоксинг намуди олимпӣ гардад. мо кӯшиш мекунем ки дар мусобиқоти олимпиада иштирок кунем ва яке аз медалҳои олимпиадаро ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид кунем. пайроҳаи Юсуфҷон Гадоев танҳо оғоз шудааст. роҳе ки бо орзуҳои бузург бо меҳнати содиқона ва талошҳо идома дорад. дар замоне ки бисёре аз ҳамсолонаш ҳанӯз роҳ меҷӯянд, ӯ аллакай бо нақшаҳои бузург ба пеш меравад. дар ин роҳ барояш комёбиҳои беохиро орзумандем.